ассалому алейкум ҳамҷорони азиз, аъзои гурӯҳи Ангурӯ ва Боғ. имрӯз 6 феврали соли 2024 ва барои харидани мандаринҳои бедона ва мандаринҳои донадор меҳмонҳо омаданд. Акамшон, акаҷон, акҷо омадед? Номтон чия? мо ҳамин ҳисор, ман Таварали. Акай Таварали ва Аловиддин. акай Аловиддин, хуш омадед акаҷон. Анами бачаҳои ҳисор омаданд ки мандарин харанд. Акаҷон, ҳозир ман як мандарино нишонтиям халқда ба шумо қади гап занем. ҳамҷорони азиз, мана ин мандаринҳо мондагӣ, инаш мандарини бедона. Мо сатилчада гирифтем, хокашро ба қувват кардем, ана даруни парник дуровардем, ҳамашро парникҳоро сохтем, ана об додем, пору, дору, амафос ҳамашро харида шинондем. Инаш бошад мандарини донадор. ман ҳамино мебинед, баргаш рехтааст. ҳамино худо хоҳад ҳамаш сабз мешавад. одамо бисёраш мегӯянд ки аз ман хуш шуд. хай акун хуш шуд, яъне ки натонистед нигоҳ карда. аз они мо хушк нашудааст. мо мешавад хушк, ҳанам даруни ҳамин хушк якта нимта мешавад, лекин бо мана бо барг мекунад, бо мебандад ҳамаш. мана бинед ҳамҷорони азиз, чӣ хел мандаринҳо ҳамисол ҳамаш бастагӣ буд. ана ҳамҷорони азиз, инҷа лайм будааст. якчанд одам лайм пурсид, мо нест гуфтем ин будааст инҷа 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 14 як 20 лайм будааст. мана ино лайм, хордорҳо лаймай, хордорҳо лайм. мана ҳамҷорони азиз, мана лаймам будааст. мана инҷо бо мандарини бедона, мана бинед ҳамаш нашунамаш бениҳоят нағз. худо хоҳад мо ҳоли боло ин хок мепӯшем. агар ки то баҳора мебинем ки ҳар як ҳамин мандарини ман дар ҳамҷа гул мекунад, мебандад. худо хоҳад насиб бошад, барое ки мо нашунамашро тибқи илмӣ тасдиқ карда истодем. шумо ҳам шинондед, агар дар ҷои гармӣ равшан монед. мана бинед зери плёнка ин чӣ хел нашунамо дорад. инаш ҳамаш баргош рехт, чӣ хел дар хонаи шумо ҳам рехт. мандарини донадор, ин худо хоҳад бо барг мекунад. шумо бисёр дилатонро танг нагиред. мана бисёр дар ватсап равон накунед, дили манам зиқ накунед. худо хоҳад ҳамаш тинҷ мешавад. ман ҳар як ватсапи шуморо тамошо карданда зиқ мешавам, дилам зиқ мешавад. ҳамҷорони азиз, ака хуш омадед. мана шумо мандарин хари омадед ака? худо хоҳад мегирем. савдо тугрӣ мебарад ака. акаҷон, қимат нест, 120 сомонӣ. ҳамҷорони азиз, мана ман нархаша гуфтам. бозор агар саховат равед 360 сомонӣ намеёбед ака. 540 сомон дар саховат. ҳамҷорони азиз, муроҷиат кунед. ман рақами телефони худам ва акаи Усмон. ин мандаринҳои мо воқеъ аст дар деҳаи Шӯроби Искандар, шаҳри Ҳисор аз шаҳри Душанбе, ҳамагӣ 6 километр дуртар. спуски Жданов мегӯянд ку ана ҳамҷоба ҳаст. мана ҳамҷоба нависхондагӣ мандарин инаш боша мандарин. ана мана ҳамҷорони азиз, пайвандаш турунҷ будааст. оранҷ мегӯянд ку. мана такаш так пайвандаш, аначаш так пайванда, турунҷ анач. мандарин дар турунҷ пайванд кардагӣ. анан хеле ҳамҷорони азиз, мо ба шумо чизҳои экзотикаро овардем. марҳамат, омада харидорӣ кунед. дар паноҳи худо бошед.